ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди беҳтарин ва тозатарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем ва пеш аз оғози навор ба шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед. ин кор вақти зиёди шуморо намегирад, аммо барои пешравии канали мо хеле кӯмаки калон мекунад. Ташаккур дӯстон. Акнун биёед наворро оғоз мекунем. чемпиони UFC дар вазни сабук Чарлз Оливера оиди муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенеил Дариюш фикроша баён кард. биёед суханҳои чемпионро гӯш мекунем. ма боварӣ дорам ки ғолиби муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенеил Дариюш барои камарбанд меҷангад. онҳо ҳар дуяшон ҷангварони ҳаматарафа ҳастанд ва ин муҳориба не, балки ҷанг мешавад. ма ба ин чиз боварӣ дорам. ин муҳориба хеле шавқовар хоҳад шуд ки ма онро ҳатман тамошо мекунам, гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенеил Дариюш рӯзи 26 феврал баргузор мегардад ва аз рӯи хабарҳо ғолиби ин муҳориба довталаби навбатӣ барои камарбанд хоҳад шуд. худи Оливера боша аллакай рӯзи 12 декабр камарбанди худро дар муҳориба зидди Дастин Порье ҳимоя хоҳад кард ва Оливера боварӣ дорад ки бо баромади худ ҳамаи мухлисони ММА-ро ҳайрон хоҳад кард. рӯзи 12 декабр ма тамоми дунёро ҳайрон мекунам. ма Порьеро дар якум раунд ба нокаут рой мекунам. нисбати ӯ ва нисбати ҳамаи ҷангварони вазни сабук ма эҳтироми калон дорам, аммо ҳозир ҳадафҳои ма барои ман муҳимтаранд. ма боз ҷаҳонро ҳайрон мекунам ва баъд чӣ хеле ки ма дер боз шуд орзу мекунам, хоҳиш мекунам ки довталабонро қатор кунанд ва якто онҳоро ба ма диҳанд. бо мурури замон ма ҳамаи онҳоро мезанам. ман мехоҳам ки одамон ба ғалабаи ма боварӣ надошта бошанд, чунки ҳар дафъа вақте ки ма пирӯз мешам, онҳо рост истода маро кафкӯбӣ мекунанд ва баъд тамоми ҷаҳон маро Чарлзи бадҳайбат меноманд. аммо ман бадҳайбат нестам. ма ба монанди шумо одами оддиам, гуфтааст Оливера. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Оливера ба худ сахт боварӣ дорад ва фикр мекунам ки моро муҳорибаи хеле дурахшон интизор хоҳад шуд. Порье мехоҳад ки муҳорибаро дар раундҳои охир ба анҷом расонад, аз Чарлз боша баръакс муҳорибаро дар раундҳои аввал ба анҷом расондан мехоҳад. ва дӯстон, рӯзи 12 декабр мову шумо мебинем ки кадоме аз онҳо нақшаи худро амалӣ гардонда метавонад. дӯстон, аллакай паго бего турнири Eagle FC 43 баргузор мегардад ки дар он варзигари тоҷик чемпиони Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов камарбанди худро аввалин маротиба ҳимоя мекунад ва рақиби ӯ варзигари испанӣ Энок Торес хоҳад шуд. имрӯз боша маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳо баргузор мегардад. айни замон варзигаро вазни даркориро карда истоданд ва умедвор мешавем ки ҳамааш хуб мегзарад ва паго мо ин муҳорибаро тамошо карда метавонем. дӯстон, имрӯз маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро мо дар шабакаи худ мегузорем. барои ҳамин интизор шавем. яке аз ҷангварони дурахшони вазни сабуки UFC Рафаэл Физиев баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Бред Ридел ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта баргузор гардида буд, дар рейтинги вазни сабук ба ҷои 11 баромад ва гуфт ки бо кӣ муҳорибаи навбатии худро гузарондан мехост. ба назару ман як идеяи хуб дорам. бо Грегор Гиллеспи мо метавонем ки барои номзади беҳтарин моҳиққаби UFC ҷангем. муҳориба бо Рафаэл дос Сантос дар саволи ки беҳтарин рафи UFC аст ҷавоб медиҳад. ҳамчунин Тони Фергюсон аст ки айни замон рақиб надорад. бо ӯ мо мефаҳмем ки кадоме аз мо дар UFC бо кунҷи дастон хубтар зарба мезанад. Тони ё ма. ҳамаи ин муҳорибаҳо барои ман хубанд ва ман намедонам ки кадоме аз ин муҳорибаҳо барои ман хубтар аст. шояд ки ман Рафаэл дос Сантосро интихоб мекардам, гуфтааст Физиев. хотиррасон мекунем ки Рафаэл Физиев дар муҳорибаи охирони худ ки рӯзҳои истироҳатӣ гузашта баргузор гардида буд, рақиби худ Бред Риделро дар сеюм раунд ба нокаут рой карда панҷум ғалабаи пайдарҳами худро ба даст овард. дӯстон, худи шумо Рафаэл Физиевро зидди кадоме аз ин се ҷангвар дидан мехостен? метавонем фикротонро нависен. якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC Дастин Порье гуфт ки бо маблағи кӯмаккардаи Ҳабиб Нурмагомедов ва маблағи ҷамъовардаи худаш чӣ корҳоро ба анҷом расон. баъди муҳориба бо Ҳабиб мо ба ҳадафи калони худ расидем. ин проект дар Уганда буд. мо дар он ҷо чоҳ кандем, барои одамон об гузарондем. бо шарофати кӯмаки Ҳабиб мо замин харидем ва дар он ҷо дорухона кушодем. баъд мо бо Мени Пакьяо якҷоя шудем то ин ки дар он ҷо барои одамон хона созем ва ҳамаи ин кор маҳз аз Ҳабиб Нурмагомедов оғоз шуд.
мо тавонистем ки ба бисёри одамо кӯмаки худро расонем, гуфтааст Парье. хотиррасон мекунем ки баъди муҳориба Ҳабиб футболкаи худро ба дасти Парье дод ва футболкаи ӯро гирифт. Ҳабиб ба Парье гуфт ки футболкаи маро фурӯш ва барои корҳои хайри худ истифода бар. ман бошум футболкаи туро мефурӯшам ва пулҳояшро ба ту равон мекунам. ва Ҳабиб футболкаи Дастинро бо миқдори $100,000 фурӯхт ва ин пулҳоро ба Дастин равон кард. ҳамчунин президенти UFC Дана Вайт гуфт ки чанд пуле ки Ҳабиб ба фонди хайриявии Дастин хайр кунад, ман ҳам ҳамон қадар хайр мекунам. ва Дана Вайт низ ба Дастин Парье ин пулҳоро равон кард. ин чизро худи Дастин ва ҳамсараш тасдиқ карда буданд. ва акнун дӯстон чӣ хеле ки мебинем Дастин бо шарофати ин пулҳо ба бисёри одамони ниёзманд кӯмак кардааст ва ин кор арзандаи эҳтиром аст. дӯстон, ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен то бозид хонободу сарбаланд бошен.